ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. 2 сотиқ заминай, хона дуошонага, 5 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 320,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро ба квартира. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависен. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа, наздики мактаби 8. 3 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. канализатсия ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. хонаро сӯрохчина фурӯхта мешавад. нархаш 370,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбутта. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документ ҳам дорад. як подвали калон дорад. кухни, баня, ҳоҷатхона дар дохили хона аст. дар беруни хона ҳам ҳоҷатхона дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Гулобод. 6 сотиқ заминай, 6 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документ ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро сӯрохчина фурӯхта мешавад. нархаш 150,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 3 комнатаа квартира дар 5 ошона қарор дорад. 90 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 650,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона.
агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор 6 сотиқ заминай, 2 дар хона бо калидоруш. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. як падвали калон дорад. дарахтҳои мевадиҳанданам ҳастай. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 160,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони сино. 4 сотиқ заминай, хона дуошонага. 6 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дар дохили хона аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. гирдаш маҳкам аст. хонаро нав сохтагиан фавран фурӯхта мешавад. нархаш бо маслиҳат аст. касе харидор аниқ бошад, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. варианти алишиам ҳастай бародаро. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хона ёем, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамоҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен, видеоро падилита кунен. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд баровардан мегирем. шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. айкуҷо хона бошад, айкуҷо мошин, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамоҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо ҳатман моро дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен, видеоро падилита кунен. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон, видеоро падилита мекунен. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.